элон тамошобинони азиз, духтаракои хушрӯ, агар халат гирифтанӣ бошен, ҳозима шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳем. Беҳадам халатҳои фасон доранд. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯвай. Ҳам моделош фасонакай, ҳам нархаш аҷоибот арзонай. 200 сомон. Кадомеша мегирен 200 сомонӣ. Ина расветкош кати, размерош кати, моделош кати, инами айнамҷа меёбен духтаро. Доставка доранд. Ира бинен охи ко хушрӯваи моделош доставка доранд. Бозори Корвон айҷа марамадина биёен бозори Корвон тарафи пажарка. Якм дарвоза. Ҳамин якм дарвозаи пажарка дромаден духтаро. Дасти рост бигарден сеюм қатор 22-м контейнер даянд. Мана беҳадам боракои фасон халати дарозам ҳастай, мисол калтатаршам ҳастай. Ино бу ҳамаш бурук доранд. Нархошон 200 сомон, 200 сомон духтаро. Нархои дастрас. Ҳатман биёен духтарако. Халати дождик гуфтем ку, нигоҳ кунен. Ҳамхе халатҳои фасон ёфтам, нигоҳ кунен расветкош кати ҳастай. Акция рафти стабдай нархоша 200 сомонӣ карда будиянд. Нигоҳ кунен чанд цветш ҳастай ҳами дождикора. Марҳамат инаиш бо боия, расветкаша бинен чӣ хушрӯвай. Инаиш сангчаи майда задага, иш боша бо калон-калонай сангош диден духтаро. Размерош кати тамоми моделош ҳастай 200 сомон ҳамагӣ. Дизайноша бинен ҳар хела. Бозори Корвон айҷа тарафи пажарка. Ина нигоҳ кунед чӣ халат бисёр айҷада. Тарафи пажарка якм дарвоза. Ҳамин якм дарвозаи пажарка дромаден. Дасти рост мегарден сеюм қатор 22-м контейнер дая мехоҳарак. Ина бинависем бо кати худи шамсубат шавен. Элон духтаракои хушрӯ, нигоҳ кунен. Ҳама қадар як нуқтаи савдои фасон пайдо кардам. Аҷоибот. Ина биёен духтаро. Ҳам медонен киртоҳои хушрӯ дора мехарен бо нархи дастрас, ҳам бо туҳфатон метия. Инам киртоҳора дида натуралкои оригинал, дизайнои фасон, нархошон ҳами қисм ҳамаш 350 350 сомона як ласинаи фасони дига шумода туҳфа мекунанд. Ина марамат занҳои азиз хоҳен кирта харидорӣ кардан бо туҳфа гирифтан, ҳатман бозори Корвон биёен тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка ки дромаден дасти рост мегарден сеюм қатор меёен духтаро 22-м контейнера сеюм қатор 22-м контейнер. Инамҷа мебиёен мебинен бовар кунен киртошонда гап нест. Ҳамаш оригинал натуралкои фасон дизайнои беҳад хушрӯ. Ира бинен охи рангирам бархтои қиматия нигоҳ кунен хай. Аз наздик бинен бо аҷоиботи бадай духтаро. Марамат ина бинен чӣ киртатон ёфтам духтаро. Аҷоибот киртаи фасон акцияшдаги бидай 300 сомоная. Инам киртаи хушрӯ маечниҳои оригинал ако хеле плотни сахтака кошанам хеле материалаш нархаш 300 сомон. Бо вақте киртара мехарен ку як тай дига ласина шумода туҳфа метиҳанд. Марҳамат ина украшенияша бинен аҷоиботай. Блескира бинен охи чӣ боияй. Хулоса 300 сомон размер ҳаст. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Ҳамин якм дарвозаи пажарка дромаден духтаро дасти чап бигарден, дасти рост бигарден сеюм қатор 22-м контейнер даян. Ина биёен борора бинен харидорӣ кунен духтаро. маҳқултон меша борош арзон ая мехоҳарака. Бо ира медонен вақте хариден ку я ласина дига туҳфатон метиҳанд. духтарако нигоҳ кунен як двоикача ёфтам. Двоикачаи воимаи боӣ гуфти гапо ҳам хушрӯвай копия люкси туркиёи 1000 сумаякам хеле ай. Мана бинен аҷоибот ҳам сангчоҳош ҳам духтуш хушрӯи бада. Ина материалша бинен сангоша бинен. Ина брукшкатия брукшкшотаки фасон 250 сомон. Марҳамат каседа дар корай. Ина ҳози брукша машмода вайша нишон тимда сангчои полоскаша бинен чӣ полоска хе сангчо омадагиай ду тараф. Марамат размерош кати омадагиай биёен харидорӣ кунен ё ки нависен доставкатон бикунанд бурд мекунен. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Дасти рост сеюм қатор 22-м контейнер. Мана двоика ки гирифтанӣ бошен двоикаи эксклюзив ана мехоҳарак да бинависен. сезони анамхе двоикачаи фасон омад духтаро. Нигоҳ кунен чӣ хушрӯчаяй. Марҳамат каседа дар корай шумода анамхел двоикача ёфтагим 250 сомонай. Ира бинен материалаш бошад маечния маечни плотный ранги двухниткай. Хулоса бинен капшон доракай брукшкатай брукшам духтарако хеле ваяй чӣ меган
кушо хушру духтагая бурбурукша нишонте мана марамат нигоҳ кунед бурукушам хе аднатони кушотаки фасон омадагай нархаш 250 сомон маҳқултон меша духтаро ай пеша ҷои ботай мана доставка доран агар омада натонистен бинависен доставкатон кунанд бозори корвон тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка ки дуромаден дасти рост мегарден духтаро сеюм қатор 22 контейнер миёен ина миҷаданем хе ҳам киртои хушрура миёбен ҳам двойкаву халату ҳамаи чи меёбен бо медонен аксия рафтистай агар шумо ами киртои фасон харидорӣ кунен ку ина аксияш дагай 350 суми 350 суми аксияш дагай бо медонен кирта ласина падаркатон мекунанд ҳам киртара мехарен ҳам ласинара туҳфа мегирен